солҳои охир муҳорибаҳои омехта сахт машҳур шуда истодааст ва мо ҳама вақт ба ҷавонони боистеъдод имконият медиҳем ки дар ташкилоти мо баромад кунанд. шояд ба наздикӣ шахсе пайдо шавад ки дар UFC аввалин ҷангвар аз кишвари худ бошад, аммо ҳоло ҳамчунин варзигарон мондаанд ё не? 23 августи 2022 сол расман ҷангвари тоҷик Нурулло Алиев имконият пайдо кард ки дар турнири Dana White Contender Series баромад кунад ва агар ки ӯ ғалаба ба даст оварда тавонад, пас аввалин ҷангвар аз Тоҷикистон хоҳад шуд. оё шумо дидед ки Dana White ба як ҷавон аз Тоҷикистон имконияти дар Dana White Contender Series баромад кардан дод ва баъди ин хабар дар саҳифаи расмии UFC мухлисони ин кишвар даҳҳо ҳазор парчами кишварашонро равон карданд. фикр мекунем ки ин ҷавон ситораи нав мешавад агар ки дар Dana White Contender Series ғолиб шавад. рақиби Нурулло Алиев Наир Меликиям ба Амрико омада натавонист. ба Нурулло рақиби нав доданд ҷангвари амрикоӣ Ҷош Уик. саҳифаи расмии UFC боз пур аз парчами ин кишвар шуд. фикр мекунем ки ин ҷавон ситораи калони кишвари худ аст, аммо мо оиди ӯ чӣ медонем? ман мехоҳам аввалин ҷангвари UFC аз Тоҷикистон шавам. ин орзуи ман, орзуи тамоми кишвар ва орзуи ҳамватанони ман аст. ман кӯшиш мекунам ки ин шом ғолиб шуда соҳиби шартнома бо UFC шавам. номи ман Нурулло Алиев 22 сола. ман Тоҷикистонро муаррифӣ мекунам. дар Тоҷикистон мухлисон хеле зиёданд ва ММА хеле сахт пеш рафта истодааст. ман охирон муҳорибаи худро дар Москва гузаронида будам ва ба ҳамаи ҳамватанони худ ваъда дода будам ки ман соҳиби шартнома бо UFC мешавам, чунки онҳо сахт мехоҳанд ки яктай аз мо дар UFC баромад карда номи кишварамонро муаррифӣ кунем. ман 22 солаям, аммо медонӣ ин ҳама бо розигии Аллоҳ аст. ман тайёрам, ман барои UFC тайёрам ва ман барои вазни сабуки UFC проблема мешавам. агар ки ман соҳиби ин шартнома шавам, ана ҳамон вақт UFC мефаҳмад ки чӣ қадар маро ҳамватанонам ва кишварам дастгирӣ мекунанд. онҳо мебинанд ки ман чӣ қадар мухлиси зиёд дорам. «21 сентябри 2022 сол Нурулло Алиев зидди Ҷош Уик. муҳориба барои шартнома бо UFC». вау! Нурулло Алиев аллакай дар якум раунд рақиби худ Ҷош Уикро шикаст дод. баромади олиҷаноб. вау! ман уқоби воқеиюм. уқоби тоҷикӣ, уқоби кӯҳӣ. Нурулло Алиев бе ягон проблема кори худро ба анҷом расонд. граунд энд паунди худро ба кор даровардан мехоҳем, пас аз ин ҷавон ибрат гирем. табрик дӯстам, ту дар UFC. Дана, ман баъди 2 сол чемпион мешавам. 2 сол. окей, ба ман маъқул аст. табрик. Дана, оиди аввалин ҷангвар аз Тоҷикистон чӣ фикр дорӣ? ин ҳайратовар аст. дар Инстаграм дар навори дигар иштирокчиён тақрибан 30 комментариягӣ буд. аз навори Алиев бошад тақрибан 1500 комментария гирифт. барои ҳамин бале, ин ҷавон яке аз онҳоест ки дар пушташ тамоми кишвараш истодааст. акнун ҳамаи мухлисони ин ҷавон дебюти ӯро интизоранд. шумо тасаввур карда метавонед ки рӯзи муҳориба чӣ гап мешавад? расман Нурулло Алиев зидди Рафаэл Альвес рӯзи 25 феврал дар Лас Вегас. уқоби тоҷикӣ ба саҷ мебарояд ва мухлисони тоҷик баромади ӯро бесаброна интизоранд, аммо рақиби ӯ оддӣ нест ва Алиевро санҷиши вазнин интизор аст. Рафаэл Альвес ҷангвари хатарнок аст ва ӯ дар UFC 3 муҳориба гузарондааст. ӯ омода аст ки ин ҷавони бебоғро дар UFC пешвоз гирад. ман тайёрам. худо нигаҳбон. оғози таърих рафтем. Нурулло Алиев зидди Рафаэл Альвес 25 феврал UFC 5.